ҳайвонҳо дар хоб чӣ таъбир доранд? бузина дар хоб душмани фиребкор ва малъун аст. агар бубинад савори бузинае шуда ва он ром ва мутеи ӯст, бар душман ғалаба мекунад ва ӯро шикаст медиҳад. ва агар бубинад бо бузина ҷангид ва бузина бар ӯ ғалаба кард, ба бемории ноилоҷе мубтало мешавад ва ин нуқсе дар бадан пайдо мекунад, ки аз он халос намегардад. бабр дар хоб. бабр дар хоб далер бар душмани нерӯманд ва далер, вале бузургвор ва меҳрубон аст. агар касе бубинад бо бабр ҷанг ва бо он ғалаба кард, бар душман пирӯз мешавад. ва агар бубинад бабр бар ӯ ғалаба кард, душман бар ӯ пирӯз мешавад. ва агар бубинад бабр аз ӯ тарсид ва фарор кард, аз газанди душман эмин мешавад. буз дар хоб марди бузург ва бузи модар зани бузург аст. агар бубинад бузи маҷҳул ва ношиносро кушт, бар марди бузург ғалаба мекунад ва пирӯз мешавад. ва агар бубинад пушти бузро канд, моли фаровоне ба даст меоварад ва харҷ мекунад. ва агар бубинад аз гӯшти он хурд, мол мехӯрад. ва агар бубинад бо буз савор аст ва ба ин тараф ва он тараф меронад, бо марди бузург ҳила ва найранг мекунад ва ӯро ҳар тавр моил аст мегардонад. агар бубинад буз ӯро аз пушти худ андохт, он мардро аз чоҳ ва мақом меандозанд. агар бубинад ҳар ду шохи бузро шикаст, ҷилваи кори он мардро мегирад. ва бубинад шохрӯи буз дароз ва маҳкам, теъдоди он изофа шуда, дар кори худ раис ва нерӯманд мешавад ва ба дигарон пирӯз мегардад. ва агар бубинад мӯи бузе зиёд ва баланд шудааст, молаш афзоиш меёбад. ва агар бубинад пашми бузро чиид, ба андозаи он мол аз фарзанд ва мегирад. ва агар бубинад бузи модае пайдо кард ё касе ба ӯ бахшид, зане мегирад. бара дар хоб чӣ нар бошад ва чӣ мода фарзанд аст. агар бубинад баррае гирифт ё касе ба ӯ дод, фарзанде пайдо мекунад ва он фарзанд бар вай буд. агар бубинад барраро куш, фарзандаш мемирад. агар бубинад куш барраро ва хурд, ба ҷиҳати фарзанд ба ғам ва андӯҳ мубтало мешавад. паланг дар хоб чист? паланг дар хоб душмани қавӣ ва тавоно аст. агар бубинад бо паланг меҷангад, бо душмани худ пайкор мекунад. ва агар паланг бар ӯ ғалаба кард, душман бар ӯ ғолиб мешавад. ва агар ӯ бар паланг ғалаба кард, бар душман пирӯз мегардад. агар бубинад гӯшти паланг мехӯрад, ба ҷанг ва пайкор дучор мешавад, вале пирӯз мегардад ва ба шараф ва бузургӣ мерасад. агар касе дар хоб хар бубинад. агар касе дар хоб бубинад, ки бар хари сиёҳ савор мешавад, ба бузургӣ ва меҳтарӣ мерасад. ва агар бубинад ба хари сабзранг савор аст, зоҳид ва порсон мешавад ва ба хар ва саодати ҳар ду саро мерасад. ва агар бубинад ба хари сафед савор аст, ба ҷоҳ ва мақоми дунявӣ мерасад. ва агар бубинад, ки ба хари сурхранг савор аст, ба айш ва осоиши дунявӣ ноил мешавад. ва агар бубинад, ки бар хори зардранг савор аст, бемор мешавад. ва агар бубинад, ки хараш мода ва обиштан аст, далели бар умедворӣ ва афзоиши хайр ва шодмонӣ аст. агар бубинад, ки гӯшти хар мехӯрад, аз тиҷорат мол ва неъмат ба даст меорад. ва агар бубинад хари худро кушт ва аз гӯшти он хурд, моли худро харҷ мекунад. ва агар бубинад, ки бар он хар савор аст ва хар дар зери ӯ мурд, худаш ба зудӣ мемирад. агар бубинад, ки хараш мурд, мол ва дороии худро аз даст медиҳад. ва агар бубинад аз хар поин афтод, фақир ва тангдаст мешавад. ва агар бубинад аз харе, ки моли ӯ набуд, афтод, аз касе ба ӯ газанг ва зиён мерасад. ва агар бубинад аз хар пиёда шуд ва дубора савор шуд, чизе металабад ва зуд барояш фароҳам мешавад. ва агар бубинад хари худро ба хари дигаре иваз кард, ваз ва ҳолаш дигаргун ва мутағайир мегардад. агар дар хоб хирсро бинад, дидани хирс дар хоб далели бар душмани фурӯмояи дӯст ва аҳмақ аст. агар бубинад бар хирс савор аст, аз подшоҳ зиллат ва хорӣ мебинад. ва агар бубинад хирсро кушт, бар душман пирӯз мешавад.
ва агар бубинад аз гӯшти хирс мехӯрад ё пӯсти онро ҳамроҳ дорад, бо тарс ва ҳарос дучор мешавад. дидани харгӯш дар хоб. дидани харгӯш дар хоб хуб нест. агар бубинад харгӯше гирифт ё касе ба ӯ дод, бо зане бад издивоҷ мекунад ё канизе бад мехарад. агар бубинад пӯсти харгӯш пӯшидааст ё аз гӯшти он мехӯрад, аз зан чизи каме ба ӯ мерасад. ва агар бубинад бачаи харгӯше дорад, бо вазъе дучор мешавад ки дар он ҷо ранҷ чизе нест. ва баъзе муаббирон мегӯянд ранҷ ва андӯҳи ӯ аз сӯи фарзандон аст. харгур дар хоб чист? агар бубинад харгуре назди ӯ омад ва ба дастрасии ӯ расид, ғанимате ба ӯ мерасад. ва агар бубинад гурхар савор шудаа ва он гурхар ром ва мутеъ аст, осиб ва гунаҳгор аст ва аз мусулмонон ҷудо мешавад. агар бубинад гурхар бо ӯ меҷангад ё бо ӯ саркашӣ мекунад, ба сахтӣ ва ранҷ ва ғам гирифтор мешавад. ва агар бубинад гурхар шикор кард, хайр ва неъмат ба ӯ мерасад. агар бубинад ду гурхар бо ӯ меҷанганд, ду марди фосиқ бо сабаби ӯ бо ҳам ҷанг ва хусумат мекунанд. ва агар бубинад гурхарро ба хона овард, фосиқеро ба хона меорад. хук дар хоб чист? хук дар хоб марде қавӣ ва сарватманд, вале фурӯмоя ва ноогоҳ аст. ва хуки аҳлӣ дар хоб далел бар марди буздил, вале палид ва бадкирдор ва бедин аст. ва агар бубинад теъдоди зиёди хукро дар ҷое нигоҳ дошта ва раҳо намекунанд, ки пароканда шаванд, аз тариқи ҳаром моли зиёде ҷамъ мекунанд. рӯбоҳ дар хоб чист? рӯбоҳ дар хоб марде ҳилагар ва нобакор ва фиребанда ва ё зан ва канизе дурӯғгӯ аз бастагони бинандаи хоб аст. агар бубинад бо рӯбоҳ меҷангед, бастагонаш бо ӯ хусумат ва мурофиа мекунанд. ва агар бубинад дунболи рӯбоҳ мегашт ва дар ҷустуҷӯи он буд, аз париён тарсон ва бимнок мешавад. агар бубинад бо рӯбоҳ бозӣ мекард ё мехост онро бо ҳаракат ба ҷасту хез водорад, далел он аст ки зане ӯро дӯст медорад, вале дӯстии ӯ заиф аст. саг дар хоб чӣ таъбир дорад? саг дар хоб далел бар душмани паст ва фурӯмоя, аммо меҳрубон аст. ва саги модар дар хоб зани фурӯмоя мебошад. ва саги сиёҳ душмане аз мардуми араб ва саги сафед аз мардуми аҷам аст. агар бубинад саг ба рӯи ӯ ав кард, аз душман сухани талхе мешунавад. агар бубинад саг ӯро газ гирифт, аз душман ба ӯ газанде мерасад. агар бубинад либоси ӯ ба оби даҳани саг олуда шуд, аз душмане ранҷидахочӣ мегардад. агар бубинад саг либоси ӯро пора кард, ба молаш зиён ва коҳиш ворид мешавад. агар бубинад гӯшти саг хӯрд, ба васитаи он душмани дигареро дафт мекунад. агар бубинад нон ба саге дод, ризқ ва рӯзияш зиёд мешавад. агар бубинад саг бо ӯ наздикӣ кард, душман дар ӯ тамаъ мебандад. агар бубинад саг ба ӯ такя кардааст, ба душмани фурӯмоя эътимод мекунад ва ӯро ёрӣ медиҳад. агар бубинад шири саг хӯрд, ба тарс ва ҳароси бузурге дучор мешавад ва мумкин аст миёни ӯ ва душман ҷанг ва хусумат шавад. ва агар бубинад саг аз ӯ фирор кард, душман аз ӯ дар ҳазар аст ва эҳтиёт мекунад. агар бубинад саги модае ба хонаи ӯ ворид шуд, бо зане паст ва фурӯмоя издивоҷ мекунад. агар бубинад саги либоси ӯро гоз гирифт, ба нороҳатӣ ва ранҷе дучор мешавад. дидани яке аз ҳайвонҳои дигар шағол. агар бубинад бо шағол ҷангид, бо ба сагони худ хусумат ва мурофиа мекунад. агар бубинад шағол худро ба ӯ мемолид, аз касе наметарсад. агар бубинад шағол бозӣ мекард, ошиқи зане мешавад. ва агар бубинад гӯшти шағол хӯрд, аз беморӣ шифо меёбад. ва агар бадаҳкор бошад, ба деҳиашро бепардозад. ва мӯ ва гӯшт ва устухони шағел далел бар мол аст. гов дар хоб чӣ аст? агар касе дар хоб бубинад гови мода ва чоқе дорад ва донист ки моли ӯст, дар он сол неъмати фаровон ба даст меорад. агар гови модаи лоғаре бубинад, таъбираш баръакси ин аст.
гӯшти гови модар далел бар мол ва пӯсти он далел бар мерос мебошад. Агар бубинад гови модареро душид ва шири онро хӯрд, моли ӯ зиёд мешавад. Агар ин хобро бенандае бубинад, озод мегардад. Агар шахси хор ва залиле ин хобро бубинад, азизу гиромӣ мешавад. Агар бубинад гов обистан аст, далел бар умедворӣ аст. Агар бубинад гови чоқи харид, бо зани сарватманд издивоҷ мекунад. Агар бубинад гови модае харид, бо ӯ ҳарф зад, дар зиндагиаш кушоиш ҳосил мешавад. Ва агар бубинад бо гови модае ҷангид ва гов ӯро гоз гирифт, бо занаш хиёнат мекунад. Агар бубинад гови модае вориди хонаи ӯ шуд, мол ва неъмат ба ӯ рӯбарӯ мешавад. Ва агар гусола дар хоб бубинад, агар касе дар хоб бубинад гусолаи нар дорад, писаре барояш ба дунё меояд. Ва агар он гусола мода бошад, духтаре ба дунё меояд. гусфанде дар хоб чист? Гусфанд дар хоб залели ғанимат аст. Агар бубинад гусфанд мечаронад, сарвар ва саркардаи гурӯҳе мешавад. Агар бубинад теъдоди зиёди гӯспанд дорад ва бидонад ки моли ӯ неъмати фаровон ба даст меорад. Агар бубинад ки гӯшти пухтаи гӯспанд хӯрд, ба қадри он ғанимат меёбад. Агар бубинад гӯсфанде кушт, бар душман пирӯз мешавад ва моли ӯро мехӯрад. ин буд чанде аз ҳайвонҳое ки дар хоб дида мешаванд. бародарон ва хоҳарон ва шунавандагони ин мавзӯъ, касе ки кадом хоберо мебинад, дар комментария менависад ва мо бо хоси худо онро барояш таъбир мекунем. ва шумо ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. лайк, подписатсия ҳамаша бикунед ба таври қоидавӣ. ва мо барои шумо хобҳои муосире ки шумо мебинед ба таври дидаи худатон баён хоҳем кард. ва боқӣ сарбаланду пирӯз бошед.